салом ба ҳама ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. дар ин навор якчанд мошинои беҳтаринро аз мошинбозори Душанбе омода кардам ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонам. дастгирӣ аз тарафи шумо фақат дар канали мо обуна шавен, лайкҳои худатон дар видео дариқ надорен. ҳама рӯза мо кӯшиш мекунем ки сари вақт мошинои гуфтагии шуморо барои шумо пешкаш бигардонем. раҳмат ки бо мо ҳастен ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми подписчикони канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. инҷо чхеле ки шумо дида истодед магазини авто аксессуари канали Автолайф кушода шидагиҳай бародаро. тамоми молҳои ороиширо ай мошиноҳо дорем. чхолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми бигем ҳамин чизе ки дар кори мошина бигем ҳастай, лампочкаи ксенон, дигар чизое ки мошиноро яъне базеб мекунанд ҳастай. ҳатто доставка барои подписчикои канал 90% тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд, шумо метавонед доставка кунед ва доставка барои шуморо беплай. хулоса номерои ма дар рӯи экран мешавад, метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. боз як магазин ахшо сиёмка мекунем, метавонед чхолоро бинед, палатка, дигар молҳое ки барои шумо дар кор аст. Мерседес зайчик бародаро, соли 2001, авио моторош DV4, бензин. бозам аҷо шахсшо ба навор мегирем, тамошо мекунем, комплектатсияш фулай. хуб, 4 та балони нав. маромат салон шаг мегирем, салон шам як тамошо кунед, тонировка кардагӣ. хуб, мултирул, автомат, дарош электропакет, ASP дора, кондиционер. хуб, ҳама наворот кор мекунам. маромат як қафон мегирем, як қафон тамошош кунем. хуб, задни камера. состояние барабар. изола. нақшай 110,000 сомонӣ мега бо муомила дорад. номра кара мемонад, занг мезанем. барои шуморо бештар маълумот метавам. хуб, сета 1 51 55 55. Opel Astra соли 99 сол, моторош 1.6, 4 та балони нав, 1 сола ҳуҷҷат, газу бензин. номерош падаркам. боз ина салонша сиёмка мекунем бинем. ина салонаш чихак дай содаем. чихолои хуб задагиҳай. чихак дай содаем, консолераш кор мекунад. коробка механика ҳай. нархи чанд қаяка? нарх 42 та бо савдо. 42,000 бо савдо мешавад. номеротон чанд ака? 904 41 36 49 39. метавонед занг занед, бо муомила кунед. Toyota Prius соли 2010, 4 та балон нав, дисковоза дисплей хдаш, моториш 1.8, газу бензин, вагон мошин. оз салонша сиёмка мекунем бинед. чаги даст додаем. даро электропакет, салон. чаги даст додаем. ҳар чори дари электропакет, мултирул, монитор кор мекунад. коробка автоматика ҳай. кондиционераш кор мекунад. нарх чанд ака?
105000 бо муомила дора. Номеротон чанд ака? Номеру пеш камераш ки абурои мо аст. Номерошон 989 88 58 58 метонед зан зане бо муомила кунед. Мерседес Е-класс моторш сеуни солш 2007 сол 4 та балонна диско заводской айхадаш озна салонша сиёнка мекунем бинен. Ина салонш ҳама кожа лукс ҳама даро электропакет чихак дар судаем ҳар чори дар электропакет ай коробка автоматика ҳай мониторш кор мекуна мултирул дора кондитсионерш кор мекуна. нарх чанд қаяка? 120000 бо муомила дора. номеротон чанд ака? 93 767 4 93 767 767 4 4 метонед зан занед бо муомила кунед. Астрахаш моторш 1.7 дизелни 4 та балона диско заводской айхадаш номерош қадарка ой салонша сиёнка мекунем бинед. салона ҳуҷҷат танировка як сола ҳуҷҷат таъмировкаам дошта. начихек дастудаем даро дари пеш электропакетай мониторш кор мекуна кондитсионер кор мекуна мултирул коробка механика ҳай. нарх чанд ака? 65000 бо муомила дора. номеротон чанд ака? 31 51 4 та 5 метонед зан занед бо муомила кунед. Camry 2 солш 2006 моторш 2.4 4 та балони нав диско заводской айхадаш як сола ҳуҷҷат бо салонша сиёнка мекунем бинед. ина салонаш чихел дастудаем ҳар чор дар электропакет мултирул кор мекуна кондитсионерш кор мекуна коробкаш автоматика ҳай салон ҳама кожа сиделнико ҳама лифт. нарх чанд ака? 120000 бо муомила дора. номеротон чанд ака? 907 98 45 48 метонед зан занед бо муомила кунед. Астрахаш моторш 1.6 4 та балони нав диско заводской айхадаш мошин состояние вагон як сола ҳуҷҷат. моторша бинен на салонша сиёнка мекунем бинен. чаки даст додаем даро электропакет даро яқи салон кожи люкс бинен мултирул кондитсионер кор мекунанд коробка механика ҳай. нархш бародаро 85000 сомона бо муомила дора.
ماشین ساستانی واگن عموما گشتگی نیست. نمرشون 938 69 77 71 میتونید زنگ زنید با معامله کنید. اوپل هچبک سالش 96 سال، گاز بنزین، 4 تا بالون ناو، دیسکو ایخدش، موتورش 1.6 یک ساله حجت. باز اینا سالنش سیونکا میکنیم. اینن این سالنش کانسانرش کار میکنه. کاروبکاش مکانیکه های. نرخش برادر 45,000 رای با معامله داره. نمرتون چند اکا؟ 995 46 900 95 95 46 46 95 میتونید زنگ زنید که با معامله